дар кохи фаранги фаруғатӣ ба номи Абу Абдуллоҳ Рӯдакии шаҳри Хуҷанд ҳамоиши гирандагони стипендияи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти унвони ҷавонон пайравони пешвои миллат бо иштироки васеъи гирандагони стипендияҳои президентӣ доир гардид. дар кори ҳамоиш муовини раиси вилояти Суғд, муовини раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарияти раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилоят ва бахшу шӯъбаҳои он дар шаҳру ноҳияҳо иштирок намуданд. гуфта шуд, ки иқдоми Наҷиб ва ғамхоранаи пешвои миллат нисбат ба насли наврасу ҷавон аз рӯзҳои нахустини соҳибистиқлолии мамлакат баръало эҳсос гардида, ба хотири рӯҳбаланд намудани наврасону ҷавонон ва бо мақсади таъмини таҳсилоти муносиби ҷавонон якчанд имтиёзҳо аз ҷумла стипендияи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон барои хонандагону донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ, ки бо баҳои аъло таҳсил ва дар корҳои ҷамъиятӣ фаъолона иштирок менамоянд, таъсис дода шудааст. Мавриди зикр аст, ки соли ҷорӣ 853 нафар хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ба гирифтани стипендияи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон шарафёб гардиданд. таъсис ёфтани стипендияи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон барои наврасону ҷавонон намунаи олии таваҷҷӯҳи пешвои миллат нисбат ба насли ояндасози мамлакат буда, ба ҳавасманд намудани насли ҷавон баҳри ба таҳсили муносиб фаро гирифтан ва ташаккул додани маҳорату малака ва истеъдоди онҳо мусоидат менамояд. таъкид кардан ба маврид аст, ки сол ба сол ба ин қишри ояндасози мамлакат, яъне ҷавонон, таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардида, ҷиҳати босаводу бомаърифат ба камол расидани онҳо тамоми имконоти зарурӣ фароҳам оварда шудааст, то онҳо аз техникаву технология бархурдор гарданд, забонҳои хориҷиро омӯзанд ва давлату миллатро дар арсаи байналмилалӣ ба таври шоиста муаррифӣ намоянд. гирандагони стипендияи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон барои чунин қадршиносӣ ва эътибори хоса ба ҷавонон арзи сипосу миннатдории худро ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баён намуданд. дар вазъияти тантанавӣ ба гирандагони стипендияи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳодатнома ва маблағҳои ҷудогардида тақдим гардид. мо ҷавонони хушҳоли даврони истиқлол имрӯзҳо шукронаи ваҳдат, шукронаи истиқлолият, шукронаи тинҷиву амонӣ ва чунин пешвои ғамхор мекунем, ки имрӯзҳо тамоми шароити таҳсилро барои мо ҷавонон ва наврасон ташкил намуда, як қатор озмунҳои бонуфузи ҷумҳуриявӣ ба монанди фуруғи субҳи донои китоб аст, илмфуруғи маърифат ва Тоҷикистон ватани азизи ман. тоҷикон дар оинаи таърихро дар сатҳи баланд ташкил ва баргузор намуда истоданд. аз фурсати муносиб истифода бурда мехостам миннатдори худ ва кулли ҷавонони вилояти Суғдро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои чунин ғамхориҳо дастгирӣ ва ташкил намудани озмуни гирандаи стипендияи президентӣ миннатдори худро расонида бошам. ҷавобан ба чунин ғамхориҳо мо ҷавонон кӯшиш мекунем, ки аз чунин дастгириҳо истифода бурда дар чунин озмунҳо иштирок намуда дониши худро сайқал намоем. имрӯз мо насли наврас шукрона аз он мекунем, ки дар чунин кишвари ободу зебо таҳти пайравии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зиндагонӣ дорем. маҳз мактаби сулҳпарваронаи эшон аст, ки мо насли наврасро дар рӯҳияи ватандӯстиву ватанпарварӣ тарбия менамояд. ташкили озмуну олимпиадаҳо, квотаву стипендияҳо, ин ҳама гувоҳӣ аз он аст, ки таваҷҷӯҳи ҳукумати мамлакат, хоса президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба насли наврас беандоза мебошад. дар ҷавоб ба ин ҳама ғамхориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ваъда медиҳам, ки ба донишгоҳҳои олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дохил гардида, онро бо баҳои хубу аъло хатм мекунам ва баъд аз хатми донишгоҳ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон мепайвандам ва ба ватану миллати хеш содиқона хизмат менамоям.